фурӯтан бувад ҳар ки дорад хират, сипеҳраш ҳаме дар хират парварад. дуруд ба якояки шумо алоқамандони шоу барномаҳои интеллектуалӣ. бозам манзури шумост барномаи интеллектуалӣ мизони хират дар ҳафтаи нав. ва ёдовар мешавем барномаи мазкур бо мақсади аршгузорӣ ба таъриху фарҳанг, забони давлатӣ, синамои миллӣ, баланд бардоштани завқи ҷавонон ба китобу китобхонӣ, инчунин таҳкими ҳисси худогоҳии онҳо манзури шумо мегардад ва дар ин барнома ҷавонон беш аз пеш донишу маҳорати хешро дар сканворди телевизионӣ месанҷанд. чун ҳамеша бо ихлоси зиёд ҷавонон аз донишгоҳу донишкадаҳо роҳ сӯи муассисаи давлатии телевизиони синамо мегиранд ва кӯшиш мекунанд биёянд ва дар ҳамин минбар як бозии хубу арзанда манзури тамошобинон, алоқамандони барномаҳои зеҳнӣ гардонанд. ва имрӯз низ як гурӯҳи хоҳишмандон ҷавонони фаъол аз донишгоҳи миллии тоҷикистон ба шоу барномаи зеҳнии мизони хират омаданд. ҳузури ҳамаи бачаҳоро ба ин барнома хайрамақдам мегӯем ва бояд ёдовар шавем ки таи чанд барнома мешавад ки иштирокчиёни ана ҳамин боргоҳи илм, яъне ана ҳамин донишгоҳи миллӣ дар ҳамин майдон хеле ҳам рақобати арзанда мекунанд. биёед акнун дар оғози барнома як муаррифии кӯтоҳ мекунем чун анъанаи ин барнома ва пас он мо ғолибони бахши бозӣ бо тамошобинро инҷо эълон мекунем ки мо дар бозии қаблӣ 3 савол ба бинандаҳо пешниҳод карда будем. марҳамат, акнун дастаи имрӯзаро ки муаррифӣ мекунад? Аниқтараш имрӯз бачаҳо аз кадом бахшҳо даври ҳам омаданд? марҳамат. ман барот фалшер, донишҷӯи курси сеҳи донишгоҳи миллии тоҷикистон, факултати физика. бале, яъне дар факултаи физика ҳамагӣ таҳсил мекунед? бале, ҳама ҳамкурсон ҳастем. ҳама ҳамкурсон ҳастед. бале, ва фикр мекунем ки акнун чун дар ин ҷо ҳама ҳамкурсон омадед, ин ҷо рақобат аст, ин ҷо майдон аст, ҳамкурсиро ба назар намегиред ва кӯшиш мекунед ки рақибони ҳам бошед, то ин ки ба даврҳои гуногунро хат бигиред. чун ҳадафи барномаи мо бозии зеҳнӣ аст, яъне дар ин ҷо бояд аз 7 нафар мо фақат 3 иштирокчиро интихоб кунем. ҳамагӣ бо шартҳои барнома ошноанд, медонанд, воқиф ҳастанд аз чӣ гуна ҷараён гирифтани барнома. бале, мо тамошобини ҳамарӯзаи ҳамин барнома ҳастем, медонем барнома. бале, бисёр хуб ва фикр мекунем ки имрӯз бозии мо дар ҳалқаи донишҷӯёни донишгоҳи миллии тоҷикистон аз ҷумла факултаи физика хеле хубу ҷолиб сипарӣ хоҳад шуд. пеш аз он ки мо бозиро бо бачаҳо оғоз кунем, дӯстони азиз, акнун месазад аз бахши бозӣ бо тамошобин ёдовар шавем, яъне ғолибонро муайян кунем. аниқтараш мо як ғолибро пайдо кардем дар нашри қаблии барнома ки мо 3 савол пешниҳод карда будем. саволи аввал чунин буд: як нав кадуи ёбоӣ, кадуи талх калима аз 6 ҳарф иборат аст. аввалин шуда ба ин савол ҳамроҳ Саторов аз шаҳри Душанбе гуфтанд ки ин калимаи ҳанзал мебошад. бале, ва саволи дигар ин буд ки хушбӯӣ аз нофи оҳу тайёр карда шуда, яъне хушбӯие ки бевосита аз нофи оҳу тайёр мекарданд ва бозам ҳамин нафар ба мо ҷавоби дурустро пешниҳод карданд ки ин нофа аст. саволи дигар ин буд ки дарахти талхи заҳрдор хосият, сифат, чашма, чашм. вале мутаассифона аз доираи зиёди бинандаҳои мо ки паёмакҳои зиёд ба барномаи мо ирсол карданд, мо ҷавоби дурустро пайдо накардем ва нагуфтанд ки ин калимаи зоб мебошад. ва фикр мекунем ки акнун боз ҳам дар ҳамин бахш бинандаҳои мо моро пайгирӣ мекунанд ва кӯшиш мекунанд ки ба саволҳое ки пешниҳоди онҳо мешавад ҷавобҳои дурусту дақиқро ба унвони барномаи мизони хират пешниҳод намоянд. акнун саволи аввали бозии бо тамошобинро мо имрӯз пешниҳод мекунем. савол чунин аст, дӯстони иззатманд: гӯшпорае ки дар гӯшаи чашм падид омада рафта рафта тамоми чашмро фаро мегирад. хира шудани мардумаки чашм калима аз 6 ҳарф иборат аст. савол то ҷои вобастагӣ ба соҳаи тиб дорад ва фикр мекунем ки бинандаҳои мо кӯшиш мекунанд ба ин савол ҷавоби дуруст пешниҳод намоянд. бозам ёдовар мешавем ки нафарони аввалин мешаванд ва ҷавоби дурустро тавассути паёмак ба мо равон мекунанд. онҳоро тӯҳфа интизор аст. дар ҳамин ҷо дӯстони иззатманд, акнун мо даври аввали шоу барномаи зеҳнии мизони хиратро дар ҳалқаи донишҷӯёни донишгоҳи миллии тоҷикистон, факултаи физика оғоз мекунем.
саволи аввали мо вобастагӣ мегирад ба номи яке аз нависандагон, шоирон ва драматурги маъруфи мо ва фикр мекунем ки шумо асарҳои ин нафарро хондаед ва азбар кардаед. савол чунин аст: нависанда, шоир ва драманависи маъруфи тоҷик калима аз 5 ҳарф иборат аст? ин чеҳраи саҳим дар рушди адабиёт ва фарҳанги тоҷик намоишномаҳои таърихии Фирдавсӣ, Шоҳи Исмоили Сомонӣ ва Тилисми Сайҳунро ба арсаи эҷод овардааст. намоишномаҳое ки хеле фарогир шуданд ва шӯҳрати ҳамин нависанда, ҳамин драманависи моро боз ҳам зиёда карданд. Фирдавсӣ ва Шоҳи Исмоили Сомонӣ дар фестивалозмунҳои сатҳи баланд сазовори Гран-при, яъне шоҳҷоиза гардиданд. ҳамчунин Шоҳи Исмоили Сомонӣ ба ифтихори ҷашни 1100-солагии Исмоили Сомонӣ дар Театри Давлатии Академияи Драмавӣ ба номи Абулқосими Лоҳутӣ саҳнавӣ гаштанд. муаллифи қиссаҳои Оҳи сабук, Хубон, Пирамард, 3 соати даҳшатбор ва маҷмуаи Хаёли ширин, китоби қиссаву ҳикояҳо, мақолаҳои Рӯҳи тавоно ва ғайра асарҳои ҷолибро ан ҳамин чеҳра эҷод карданд. акнун шумо бигӯед ки ин нафар ки аст? маънии ҳамин калима иқбол саодатро ифода мекунад. ин кӯмаки дигар буд. акнун шумо фикр кунед ки иқбол саодатро боз чӣ мегӯянд? шояд лоиқ бошад. лоиқ, яъне шумо лоиқ Шералиро дар назар доред? мутаассифона ҳамин гуна гуфтор аст дар байни момоҳову бибиҳои мо ва баъзан ҷавонон, ҷавондухтарон ва умуман ҷавонписаронро як дуои давлат мекунанд ва ҳамин дуои давлат ба хотири чӣ аст? яъне ба онҳо чӣ мехоҳанд? соҳиби бахт мисол. соҳиби бахт шавӣ. ҳамин хел иқбол саодатро бахт мегӯянд. бале. бахт. ҳабиб, соқибу давлат, надиму бахт, рафиқ, висол, ҳамдаму дил, беғаму ҳидоят, ёр. мо ба ифтихорашон каф мекунем. воқеан ҳамин калимаи бахт буд ва меҳмон бахтӣ охир. шоир ва нависанда, инчунин драманависи маъруфи мо. бале. нома мактуби дароз калима аз 5 ҳарф иборат аст. номае ки ба шакли лӯла печонида шуда бошад. бисёр гуфтанро низ ин калима ифода мекунад. номае ки ба шакли лӯла печонида шуда бошад, онро чӣ мегӯянд? шояд тумор бошад. тумор гуфтанд инҷо. нома мактуби дарозро тумор мегӯянд. шояд ам хел бошад. 100 солат агар зи макри ӯ гӯям, хондан нашавад хате зи туморе, гуфтааст Носири Хисрао. бале, ба ифтихорашон каф мекунем. дар ҳақиқат ин калимаи тумор буд. филизи моъе ки ба ранги нуқра буда, агар ҳарорати ҳаво мӯътадил бошад, аз ҳам ҷудо шуда ба ҳар тараф ҳаракат кардан мегирад. калима аз 5 ҳарф иборат аст. маҷозан ашк, оби дидаро ҳамчунин мегӯянд. ба ин калима агар калимаи оташинро илова намоем, киноя аз офтоб аст. агар калимаи шудан илова гардад, маънии беқарор шудан, бо изтироб, ба ҳаракат омадан, ҷорӣ гардидан, гурезон шуданро медиҳад. агар ҳарорати ҳаво мӯътадил бошад, аз ҳам ҷудо шуда ба ҳар тараф ҳаракат мекардаст, онро чӣ мегӯянд? шояд абр бошад. абр гуфтанд инҷо. мо гуфтем филизи моъе аст. он ранги нуқраро дорад. он бисёр соф аст, пок аст, сара аст. ба ҳар тараф ҳаракат кардан мегирад дар сурати мӯътадил будани ҳаво. онро чӣ мегӯем? марамад шумо. симоб. филизи моъе аст. воқеан симоб. филизи моъе аст. дар ҳароратсанҷо истифода мебарам. равон об дар сабзаи обвар, чу симоб дар пайкари лоҷвард. воқеан ин калимаи симоб буд. охир саволи дигар акнун пешниҳод мешавад. орде ки аз куфтаи нони қоқ, меваи хушк тайёр карда мешавад. калима аз 6 ҳарф иборат аст. орди дар равған бирён шуда, хокаи тамоку майда майда, майда чӯйда шудан,
орд шуданро низ ин калима ифода мекунад. орде ки аз куфтаи нони қоқ меваи хушк тайёр карда мешудааст, онро чӣ мегӯянд? шояд талқон бошад. талқон мегӯянд. шумо бораи хӯрде намегӯнад аз меваи хушк? дар деҳот мо ки аз деҳот ҳастем, худагӣ ҳастем. бештар занҳои рӯзгордида хусусан бибиҳо ба чунин амал сару кор доранд. гуфтан ин калимаи талқон аст ва мо ба ифтихорашон каф мекунем. воқеан ҳошия зеҳи зинат ки ба таври тоқӣ бари ҷома гирди остин медӯзанд. калима аз 6 ҳарф иборат аст. ҷузвбандии китоб ва дафтар бахияи махсусе ки саҳҳоф ба ду тарафи варақҳои духта шуда мезанад. зебу зинат ороишро низ ин калима ифода мекунад. акнун шумо фикр кунед, зеҳи зинат ки ба даври тоқӣ бари ҷома ва инчунин гирди остин медухтанд, онро чӣ мегӯянд? дар миёни иштирокдорони мо имрӯз як бону аст. фикр мекунем ки шояд шумо дида бошед ё шояд ба ҳамин кор машғул шуда бошед. шероза гуфтанд инҷо. ҳамин ҷузвбандии китоб ва дафтарро низ шероза мегӯянд. шерозаи китоб ҳаст? фаҳмидед шумо? ҳаст. зебу зинат ороишро низ шероза мегӯянд. ман гулдухтарон истифода мебаранд ҳамин калимаро. истифода мебаранд, мегӯянд. сафҳаи дил аз хати мушкини худ шероза дошт, илтифоти ғамзааш ҷонро баландовоза дошт. саидо гуфтанд. ба ифтихорашон мо каф мекунем. саволи дигар. харошёфта, озурда, дардманд, бемор. калима аз 5 ҳарф иборат аст. ранҷида, фарсуда, шалпар шуда, куфта, мондаву фарсуда шудан, шалпар шудан, озурда шудан, донак, донаи мева, мағзи донаро низ мегӯянд. инсоне ки дардманд аст, бемор аст, озурда аст, мондаву фарсуда шудааст, шалпар шудааст, онро чӣ мегӯянд? калима аз 5 ҳарф иборат аст. бетоб. бетоб. инсоне ки аз тобу тавон то ҷое мондааст, шалпар шудааст, озурда шудааст. шояд лоғар бошад. лоғар гуфтанд инҷо. дигарҳо чӣ гуна гузина доранд? марҳамат шумо. бемор гуфтанд инҷо. шикастаҳол мешавад. онро чӣ мегӯем мо? инсони чӣ шудааст? аз зиндагӣ чӣ шудааст? марҳамат. шояд монда бошад. монда охир. каме наздик омадем воқеан. чӣ мегӯям онро? ҳатто донаи мева мағзи дона будааст он. хаста нест. хаста гуфтанд охир. он ҷо хурмое буд ки ҳар яке деҳ дирам ва хаста ки дар миёнаш буд, дон гуним беш набуд, гуфтанд Носири Хисрав. ба ифтихорашон каф мекунем. воқеан ҳамин калимаи хаста буд. дӯстони иззатманд, мо ҳамин тавр дар даври аввали шоу барномаи интеллектуалии Мизони Хират саволҳои зиёдеро пешниҳод кардем ва чӣ гунае ки шоҳид будед, 3 иштирокчии мо аввалин шуданд аз миёни дигар ҳамтоён ва ба саволҳо ҷавобҳои дурусту дақиқро пешниҳод карданд. ба дигарҳо мегӯем дил озурда нашавед, чун ин бозӣ аст. воқеан инҷо ҳам мағлубият аст, ҳам пирӯзӣ аст ва фикр мекунем ки шумо имрӯз аз пирӯзии дӯстонатон, ҳамкурсонатон бевосита хушҳол мешавед, чунки онҳо ба даврҳои дигар рохат гирифтанд ва фикр мекунем ки шумо дар барномаҳои дигар низ меоед ва дар ҳамин минбар боз ҳам як бозии хубу ҷолиб манзури бинандаҳо мекунед. барои омаданҳоятон ҳисори сипос. акнун метавонед бо сарбаландӣ барномаи моро тарк кунед. хуш омадед.
дӯстони иззатманд, мо дар даври дуюми шоу барномаи зеҳнии мизони хират қарор дорем ва чӣ гунае ки шоҳид будед, воқеан мо ба иштирокчиён ба 7 нафаре ки дар ин ҷо ҳузур доштанд саволҳои зиёдро пешниҳод кардем. Аз миёни иштирокдорони ин барнома 3 нафаре ки воқеан иштироки арзанда доштанд интихоб кардем ва пеш аз он ки мо шиносоиро бо бачаҳо оғоз кунем, боз ҳам ҷиҳати қавитар гаштани робитаи мо тамошобин саволи дуюми бинандаҳоро ин ҷо пешниҳод мекунем. Савол чунин аст: бо саховат сахӣ, карим, ҷавонмард, кушодадаст. инсоне ки саховатманд аст, кушодадаст аст, сахӣ аст, онро боз чӣ мегӯем? калима аз 3 ҳарф иборат аст. нафароне ки аввалин мешаванд ва ҷавоби саволро ба мо ирсол мекунанд, онҳоро тӯҳфа интизор аст. ва акнун биёед шиносоиро бо бачаҳо оғоз мекунем. марҳамат, худро шинос кунед. Темуров Амридин, донишҷӯи курси сеюми донишгоҳи миллии факултати физика, ихтисоси астрономия. бисёр хуб, Амридин, ва ихтиёр кардани ана ҳамин пеша воқеан ҳам яке аз фанҳои бисёр ҳам ҷолиб, яке аз соҳаҳои бисёр ҳам шавқманд ки завқи ҷавононро ба илмҳои дақиқ бедор мекунанд. ин самти физика ва астрономия аст ва аз аввал буд майлу хоҳиши шумо то ин ки дар оянда ҳамин самти астрономияро ихтиёр кунед? Аз аввал буд. Аз аввал буд. Дар олимпиадаҳо иштирок мекардед? Дар озмунҳои байни мактабӣ мешуд, иштирок мекардам. бисёр хуб, бисёр хуб. ва бо иштирокчии дигар шинос мешавем акнун. ман Абдуллоева Шаҳноза, донишҷӯи курси сеюми факултати физика, донишгоҳи миллӣ мебошам. шумо низ дар бахши астрономия таҳсил мекунед? ман ҳам низ дар бахши астрономия таҳсил мекунам. ҳамкурсон ҳастед? ҳамроҳи ҳамкурсон омадем. бисёр хуб Шаҳноза. ва 20 солаи эълон гардидани фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф барои шумо чун ҷавононе ки бевосита соҳаи шумо аст, дар самти фаъолияти шумо чӣ дигаргунӣ ва чӣ таконе шуд? дар самти фаъолияти мо дигаргуниҳои хеле зиёд шуд. мо таҷрибаомӯзиҳои зиёдеро гузаронида истодаем ҳамроҳи ҳамкурсонам ва аз ин хеле хурсандам. бисёр хуб Шаҳноза. бо иштирокчии сеюми барнома мо шиносоӣ доштем барот Фалишер ва Алишер. акнун мехостам имрӯз атрофи муваффақиятҳои таҳсил суҳбат кунем ки яъне аз мавсими қаблӣ то ба имрӯз чӣ дигаргуниҳое дар касби илм пеш омаданд? марҳамат. бисёр пешравиҳо шуд. мисол мо бисёр корҳои илмиро гузарондем. бале, ҷустуҷӯҳои илмиятон идома дорад? бале, бисёр хуб пеш меравад. боварӣ дорем ки албатта аз миёни ана ҳамин 3 иштирокчии мо дар оянда нафарони хеле ҳам саҳим дар пешрафти илми тоҷик ба майдон меоянд ва мо фикр мекунем ки шумо ҳар яке талоши арзанда мекунед то дар пешрафти илми тоҷик ҳиссаи сазовор гузоред. барои ҳар сеатон муваффақиятҳои комилро таманно мекунем. Амридин, Шаҳноза ва Алишер, саволро мо аз ки оғоз кунем акнун? аз Амридин оғоз кунем. савол чунин аст Амридин, то ҷои вобастагӣ ба самти шумо низ дорад. бурҷи дуввум аз 12 бурҷи фалакӣ ки онро бурҷи Савр низ номидаанд. калима аз 3 ҳарф иборат аст. маҷозан паҳлавон, мубориз, далер, маҷозан бузург, калон, мӯътабар, эътиборнок, маҷозан нодон, аблаҳ, аҳмақ номи яке аз қаҳрамонҳои шоҳнома аст. боз дар мафҳуми маҷозӣ инсони аблаҳ, нодон, аҳмақро мегуфтанд. фикр мекунам савол фаҳмо аст аллакай. аз вақт кор мегирем? 10 сония вақт шумо барои фикр кардан дар ихтиёр доред. вақт рафт. хуб, вақт ба анҷом расид. Амридин, мо чӣ мегуфтем ан ҳамин калимаро? шояд Савр бошад.
мо гуфтем бурҷи дуввум аз 12 бурҷи фалакӣ ки онро бурҷи савр низ номиданд. Ан ҳамин бурҷи саврро боз чӣ мегӯянд? ҷавоб надорам. ҷавоб нест охир. Падар чун бидид он ҷаҳондори нав, бифармуд то ном карданд гав. ин калимаи гав буд, ё гов мегӯем, ё умуман маъниҳои дигаре ки дар худ дошт болотар мо инҷо зикр кардем. яъне бурҷи дуввум аз 12 бурҷи фалакӣ ки онро савр низ меноманд гов мегӯянд, гав мегӯянд. бале охир, мутаассифона ба фикр наомад, ҳеҷ гап не. Шаҳноза, ҳангоме ки шом фаро мерасад, шумо ба сайру гашт мебароед, ба боғу гулгаштҳо умуман меравед? ҳамроҳи дугонаҳо, наздикон умуман, а? ҳала ҳамин вақт як боде мевазидааст, бисёр як боди аҷиб аст. боди нарми бегоҳонӣ, насими форами шабона, боди сабук. калима аз 7 ҳарф иборат аст. ҳамин боди сабук, боди форами шабонаро ки аксаран худатон бевосита ҳаминро ҳис мекунед, онро чӣ мегуфтанд? боди чӣ аст амон? калима аз 7 ҳарф иборат аст. савол фаҳмо аст? дар ихтиёр 10 сония вақт доред. вақт рафт. вақт ба анҷом расид. Шаҳноза, онро чӣ мегӯем мо? боди нарми бегоҳониро, боди форам, боди сабук. мутаассифона ҷавоб надорам. ҷавоб нест охиран. ҳамин бодро ба хотир нагирифтанд ки чӣ ном дорад. ин калимаи шаббода буд. боде ки шабонгаҳ мевазидааст. шаббода охир, тамом дигар. ҳеҷ гап не. саволи навбатӣ пешниҳод мешавад ба Алишер. Алишер, шумо боре тағйирёбии иқлимро тамошо кардед дар телевизион умуман ки чӣ гуна вулқонҳо ҷӯш мезананд? ҳаминро дидед, мушоҳида кардед? бале, бисёр. тавассути филмҳои мустанад албатта. бале. чашмаи вулқонии оби гарм ки вақт ба вақт обаш фаввора зада мебарояд. калима аз 6 ҳарф иборат аст. ин савол вобастагӣ ба самти шумо дорад, яъне ба соҳаи табиатшиносӣ. фикр мекунем ки шумо албатта тариқи тамошои филмҳои мустанад ва умуман хондан ва мутолиа намудан воқиф ҳастед аз ҳамин чиз. ҳамин чашмаи вулқонии оби гармро ки обаш фаввора зада мебарояд чӣ мегуфтанд? ҷавоб дорем ё аз вақт кор мегирем? 10 сония вақт дар ихтиёр доред. вақт рафт. хуб, Алишер, вақт ба анҷом расид. ин калимаи чӣ будааст? ҷавоб дорем? сарчашма бошад. сарчашма. бисёр гузинаи ҷолиб. мо гуфтем калима аз 6 ҳарф иборат аст. ҷавоб надорам. ҷавоб надоранд охир. ин калимаи гейзер буд. воқиф будед аз калимаи гейзер? чашмаҳое ки онҳо ҷӯш мезаданд, вақт ба вақт обашон фаввора мезананд, онҳоро гейзер мегӯянд, на? ҳеҷ гап не. мо боз бармегардем ба Амриддин. шумо боре мушоҳида кардед ки чӣ гуна майдони зироатро ё гандумзорро масалан паррандагон хароб мекунанд? чӣ гуна ғаладонаро медузданд, ба ҳар тараф мебаранд? хулоса навъе аз ғаладона ки хӯроки паррандагон аст ва аз орди он нон ҳам мепазанд. калима аз 5 ҳарф иборат аст. хӯроки паррандагон аст
ва аз он нон ҳам пухта мешудааст. Онро чӣ мегӯянд? арзан, арзан мегӯянд. арзан вариант. Арзан варианти ягона мегӯянд. охир зинҳор то басирати тарророн арзан намуда рек напаймоӣ. бале, мо ба ифтихорашон кашф мекунем. воқеан ин калима арзан буд. охир шаҳноза моддаест чун мумии нарм ки хокистаранг ва хушбу буда бештар дар уқёнуси ҳинд ва ором аз меъда ё рудаи моҳие ҳосил менамоянд. ин моҳӣ низ ҳамин номро дорад. калима аз 5 ҳарф иборат аст, яъне моддаи хушбӯӣ аст. ҳакимон дар гузашта онро дар тиб истифода мебурданд, ҳоло фақат дар саноати атриёт ба кор мебаранд. маҷозан зулф бо калимаи соро хушбӯйтарин киноя аз зулфи нозанинон бо калимаи тар маҷозан чашм мешавад. дар саноати атриёт ба кор мебурданд онро. аксаран хоси бонувон аст ки барои хушбӯӣ кардани худ аз он истифода мебаранд. аз вақт истифода мебарем ё ҷавоб ҳаст? 10 сония вақт дар ихтиёр доред. вақт рафт. вақт ба анҷом расид. чӣ кор кунем? ҷавоб дорем? ҷавоб чӣ аст? ҷавоб нест? шаҳноза суфра набошад? суфра. боре фаҳмидед ки дар саноати атриёт суфраро истифода баранд. гуна мушоҳидаҳо. суфраро қабул кунем. суфраро қабул кунед. мегӯянд пур карда зи зулфи пурхаму тоб домони ҷаҳон зи анбари ноб. гуфтанд абдураҳмони ҷоми. ин калима анбар буд. мушку анбар мегӯем мо. саволи дигар акнун пешниҳод мешавад ба Алишер. қисми зангзадаи оҳан, мис ва ғайра. калима аз 6 ҳарф иборат аст. маҷозан сабз, кабуд. ранге ки онро аз занги мис тайёр мекунанд. маҷозан гирифторӣ ба ғаму андӯҳи сахтро низ калимаи мазкур ифода мекунад. қисми зангзадаи оҳан, мисро чӣ мегӯянд? инсоне маҷозан ба ғаму андӯҳи сахт гирифтор шудааст. хотироташ парешон аст, бисёр ҳазин аст, гирифтор аст. шумо боре ба ғаму андӯҳи сахт гирифтор шудед? буданд чунин ҳолатҳо дар зиндагӣ? шояд аз ҷаври маҳбуба буд охир? не охир. 10 сония вақт дар ихтиёр доред. вақт рафт. баромад акнун ҷавоб ҳаст Алишер ё не? ғамгин бошад. ғамгин, яъне қисми зангзадаи оҳан, мис ва ғайраро ғамгин мегӯем. бале. бале мегӯянд. оина дони чаро ғаммоз аст зон ки зангор аз рухаш мумтоз нест. зангор будааст ин калима. зангор. саволҳои сеюм акнун пешниҳод мешаванд. савол чунин аст Самриддин. хуштак, хониш ва овози паррандаҳо. садои паррандаҳои ваҳшӣ. калима аз 5 ҳарф иборат аст. овози ғиҷиросӣ, овози қалам дар вақти навиштан, бонк, фиристода, вакил, элчи, миёна равро низ ин калима ифода мекунад. садои паррандаҳои ваҳшӣ будааст ин калима. сафир. сафир мегӯем. сафир. хониши паррандаҳо сафир аст.
ё шояд ягон нуктаи дигар бошад? ҷавоби ягона Сафир? бале. Тағйир дигар намедиҳем. Дигар гузинаҳо ба фикр наомаданд. Не, ҳамин. булбул аз шохи гул сафир кашид ваз гули нилуфар нафир кашид. охир гуфтааст мушфиқи. мо ба ифтихорашон каф мекунем. воқеан саволи навбатӣ акнун пешниҳод мешавад ба Шаҳноза. ҳар чизи муфт, бемеҳнат, бепул ба даст даромадаро чӣ бегӯем? Калима аз 6 ҳарф иборат аст. имрӯз ин калима дар соҳаи маориф, тандурустӣ, фаровон истифода мешавад. барои нафақахӯрон низ ин калимаро истифода мекунанд. дар конститутсия ҳам ин калима ҳаст. яъне ҳар чизи муфт, бемеҳнат, бепул ба даст меояд, мо онро чӣ мегӯем? шумо пул сарф намекунед, муфт ба даст меояд. 10 сония вақт дар ихтиёр доред. вақт рафт. чӣ гуна ҷавобҳо ба фикр омаданд? нафақа набошад? ба ҷуз гузинаи нафақа боз дорем вариантҳо ё ягона ҷавоб ҳаминро ихтиёр мекунед? нафақаро мутаассифона ҷавоб надорам. мутаассифона охир ҷавоб нест. чизе ки бепул, бемеҳнат ба даст меояд. шояд шумо аз ҳамин имконият истифода набурдед ки ба фикратон наомада. ту наёби ҷоми ҳақро ройгон, харҷ бояд кард онро нақди ҷон, гуфтааст шоҳидӣ. калимаи ройгон будааст. шумо бепул чизеро ки ба даст меоред, ройгон ба даст меовардед. ҳеҷ гап не. саволи охирини даври дуюм акнун пешниҳод мешавад ба Алишер. нидои таассуф. вой дод, во дареғо, во ҳасрато. калима аст 7 ҳарф иборат аст. нолаю афғон, гирьяву зорӣ, навҳа, маҷозан надомат, афсусхӯриро чӣ мегӯем? нороҳатӣ ё нороҳат? нороҳат. ҳамин хел нидои таассуф аст. шумо дарди дили худро мебароред, доғи дили худро мехоҳед бароред, ғаму андӯҳи худро мехоҳед тавассути ҳамон нидо, тавассути ҳамон афсус бароред аз сина. 10 сония вақт дар ихтиёр доред. вақт рафт. вақт ба анҷом расид. онро чӣ мегӯем мо? тараҳум бошад? тараҳум яъне раҳм кардан. шумо вақте синачок мешавед, шумо вақте ғаму андӯҳи зиёд ба шумо бор мешавад, ана ҳамин дуди сина аст, он доди қалб аст, доди дарунмояи шумо аст. он ғамгин намезам? ғамгин. ғамгин қабул кунем. бале. гуфт вовайло ки гум гашту штурам, монд хотир аз хаёли ӯ пурам. ин нидои таассуф вовайло будааст. ҳеҷ гап не. дӯстони садманд, ҳамин тавр даври дуюми шоу барномаи интеллектуалии мизони хират ба анҷом расид ва мо дар миёни 3 иштирокчиамон 3 саволӣ пешниҳод кардем. ҳамин тавр Амриддин бо бартарии комил, яъне посух гардонидан ба 2 саволи даври дуюм роҳхати ягона гирифтанд ба даври ниҳоии шоу барномаи зеҳнии мизони хират. ҳам ба Алишер ва ҳам ба Шаҳноза изҳори сипос мекунем ки воқеан дар ин барнома омаданд ва иштироки хуб низ карданд, сари саволҳо гузинаҳои хешро пешниҳод карданд ва фикр мекунем ки ин иштирок боз ҳам дар барномаҳои навбатӣ низ идома пайдо мекунад. барои омаданҳоятон ба шоу барномаи интеллектуалии мизони хират изҳори сипос мекунем ва аз ҷониби раёсати кору бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе ба шумо сипосномаҳо, ҳамчунин медалҳои ифтихорӣ ва инчунин китоби яке аз
нависандагон журналистони маъруфи мо пири фалаксароён. пешниҳоди шумо мегардад ва фикр мекунем ки шумо ин китобро бо шавқу завқи комил мехонед, зеро ки фалак имрӯз ҷаҳонӣ аст ва ба мероси фарҳанги ғайримоддии ЮНЕСКО дохил гардид ва ин албатта ифтихори якояки мо мардуми тоҷик мебошад. хуб, Алишер ва Шаҳнозабону, фикр мекунем ки шумо аз ғолибияти дӯстатон хеле ҳам хушнуд ҳастед, чун ҳамкурси шумо ба даври навбатӣ рохат гирифт ва дилозурдагӣ дар миёни шумо нахоҳад буд, фикр мекунем. Ва акнун чӣ гуна таассурот аст, чӣ гуна андешаҳо аст роҷеъ ба бозии имрӯза? Марҳамат. ман аз иштироки кардам хеле хурсандам. Рӯ ҳафтода нестам ки ба ҳамин саволҳои шумо ҷавоб надодам ва хеле чизҳоро ба худ гирифтам, аз худ кардам, омӯхтам. ба Амриддин бошад. хуб, муваффақият мехоҳам. албатта беҳтарин самимият гуфтанд инҷо. Алишер чӣ мегӯянд? Алишер воқеан яке аз иштирокдорони хеле хуби ин барномаанд ва ҳатто ғолиби ин барнома низ ҳастанд. ва бозии имрӯза чӣ гуна буд? Тафовути ин бозиро мехостем бифаҳмем. Алишер, бозии имрӯза хеле хуб гузашт. яъне дар бозӣ ҳам ғолибият ҳаст, ҳам мағлубият ҳаст. Бале. Барои ин бояд мо рӯ ҳафтода нашавем. Нашавем. албатта. ва барои ҳардуи шумо низ дар касби илм муваффақиятҳои комилро таманно дорем ва акнун метавонед барномаи моро тарк кунед. бори дигар хуш омадед. тамошобинони иззатманд, идома дорад шоу барномаи интеллектуалии Мизони Хират ва ҳамин тавр мо дар даври ниҳоии барнома қарор дорем ва акнун фурсате аст то ба Амриддин Темуров савол пешниҳод гардонем. дар сурати посух гардонидан ба саволи барномаи мо Амриддин метавонанд соҳиби медали ифтихорӣ, диплом, китоби мухтасари Баязи Насри Тоҷикро низ ба даст биёранд ва ҳамчунин ҷоми барномаи Мизони Хиратро соҳиб шаванд. китоба имрӯз онро ягон иштирокчӣ ба даст овардааст. мо ба Амриддин барор мехоҳем, агар омода бошед, пас саволҳоро мо пешниҳод кунем. Амриддин, саволи аввал чунин аст. Амриддин, майдони мубориза, майдони ҷанг, маҳалли муҳориба калима аз 8 ҳарф иборат аст. ҷанггоҳ, чарогоҳро низ мегӯянд. майдони набард, майдони ҷанг, майдони муҳориба калима аз 8 ҳарф иборат аст. ҷанггоҳ, чарогоҳро чӣ мегӯянд? агар диққат дода бошед, дар достонҳои Рустам ва Суҳроб, достони Сиёвуш, коргардони барҷастаи мо Борис Кимёгаров ҳамин майдони ҷанг, набардгоҳро хеле хуб нишон доданд. онро чӣ мегӯянд? онро Фирдавсӣ чӣ мегӯяд? он дар зикри донишмандони мо чӣ гуна омадааст ин калима? ҷанггоҳ, чарогоҳро боз чӣ мегӯем? 10 сония вақт дар ихтиёр доред. вақт рафт. чӣ гуна гузинаҳо дорем? марҳамат, ҷавоб ҳаст? чаманзор. яъне шумо ба маънии чарогоҳ такя кардед ва гуфтед ин чаманзор аст. ҳамин хел қабул кунем. фикри ман ҳамин аст. фикри шумо ҳамин аст. маъдани зоғ шуд оромгаҳи кабку тазарв, маскани шер шуд овардгаҳи гуру ғизол. яъне ин калимаи овардгоҳ буд ё овардгаҳ мегӯянд шоварои мо. ҳамин майдони ҷангро овардгоҳ мегӯянд, ҷое ки набард аст онҷо. ва ҳамин андеша дар зикри бештари донишмандон, классикони мо омадааст. ҳеҷ гап не. халос шудан, наҷот ёфта, озод калима аз 5 ҳарф иборат аст. холӣ аз чизе осуда, ором, хотирҷамъ кардан, бепарво, бехабар, осуда, хуш, осуда хотир, хотирҷамъро мо чӣ мегӯем? як инсоне ки осуда хотир аст, хотирҷамъ аст, бепарво аст, бехабар аст, инсони
چی میگویم؟ بیغم باشد. بیغم. بسیار انسانی بیغم هستند. بله. غافل است. قبول کنیم. بله انجام. زی شغل ناله فارغ نیستم تا زنده ام شاهین کی می باشد نفس در سینم چون تار قانون آخر. فارغ انسانی فارغ بال است آخرا همین انسانی که واقعا او بی‌پروا است، خاطر جمع است، آسوده خاطر است، آزاد است، انسانی فارغ بال است و بی‌پروا است. مرغ افسانوی که گویا در کوه قاف زندگی میکرده است. کلمه از 4 حرف عبارت است. مجازاً چیزی نایافت، چیزی کمیاب، چیزی که نامش هست و خودش نیست. چیزی کمیاب، چیزی که نامش هست و خودش نیست. اکثرا به همین چیز تشبیه ها زیاد می شود که یعنی این مرغ افسانوی است. جواب داریم؟ عنقا. عنقا یعنی مرغی که در کوه قاف زندگی میکنند عنقا میگویند. جستجو کم کن دلا که از دولت دون همتان نشعه آسودگی عنقاست در دوران ما. گفتن وقتی ما با افتخارشون کف میکنیم مخیان. دوستان عزیزمند همین طور دوری نهایی شو برنامه اینتלקتوال میزانی خیرات نیست با انجام رسید و تبریک میکنیم امریدین رو که شروع از دور اول تا به دور نهایی یک اشتراکی خیلی خوب و جالب داشتند و توانستند با سوالهایی که اینجا پیشنهاد میشوند گزینه‌های خویش رو پیشنهاد نمایند. این غالبیت رو با امریدین تبریک میکنیم و از جانب ریاست کار با جوانان و ورزش شهر دوشنبه با امریدین دیپلم همچنین مدال افتخاری و با دستگیری وزارت فرهنگ جمهوری تاجیکستان و نشریات ادیب با امریدین کتاب خواندنی بیاض مختصر نثر تاجیک تقدیم می‌گردد و فکر می‌کنیم که شما این کتاب را می‌خوانید، مطالعه می‌کنید و برای پیشرفت ذهن شما کتاب مذکور مساعدتی همواره خواهد کرد. تبریک بار دیگر. خوب امریدین آمده تا با چنین زینه‌های افتخاری و غالب برنامه نیز شدید، یعنی در برابری 6 نفر استادگاری نمودید. اکنون چگونه تاثیرات است راجع به بازی امروزه؟ از نگاه شما بازی امروزه ما در حلقه دانشجویان دانشگاه ملی فاکولته فیزیکا چگونه جریان گرفت؟ مرحمت. از اومدنم یعنی که با اشتراک در این برنامه خیلی شاد شدم و این غالبیت نه اینکه تنها از من است، از همه همون کلی همون همکورسامون همون هست که در اینجا ما سرفراز کردیم با این گونه جایزه و میخوام باز در همون برنامه‌های من بعد اشتراک نمایم. البته ما با نتیجه همکاری‌های من بعد اطمینان کامل داریم امریدین و بار دیگر تبریک میکنیم شما را. خوش آمدید. دوستان عزیزمند همین طور ما میرسیم با انجام شو برنامه اینتלקتوال میزانی خیرات و چون همیشه سوال آخرین بیننده ها را اکنون پیشنهاد میکنیم. سوال چنین است: درختی زهردار گرمسیر از جنس توت که در مملکت‌های آسیای جنوبی میروید کلمه است 5 حرف عبارت است. بار دیگر میگویم اگر نفران اولین میشوند و جواب سوال رو توسط پیامک به ما ارسال میکنند آنها را تحفه انتظار است. تا نزدیکترین دیدار خیر.